کشور، از دل کشور، از شهری دوشنبه شدنت، از دل کشور، از دل کشور. салом дӯстони азиз, влоги рӯза сар мешавад аз салон нимҷада халқ ҳама каса ҷамъ шудагием. фармош хони бибиш рафтеста, ман омадам амиҷа папути манижа банк дора, тум ай банк диқа пулте пулои манижаро ай банкиш гирифтам ва қати манижа меравем. уже духтаро бачаҳо ҳаво гарм шудагия, одамо безру кафка қати мегарданд. ман бо аку ай худ рафта тапчика пӯшидам, шлёпка пӯшидам. 2 рӯз ҳаво 21 дараҷа гарм буд. духтаро ай канали се духтаракон мада нависиянд ки ҳами каронаҳо чампулиянд. и каронаҳо қати ҳамун куртаҳо дохил мешаванд, алоҳида нестанд. қати ҳамун куртаҳо чӣ мешаванд, куртаи бират кини ҳами каронаҳоро мегири. дастӣ будиянд, дастсоз будиянд. ай чӣ овардагиашон, ай куҷома Фарида? ай Ташкент ҳаст ай каронаҳои арзон. акиём фурӯш нестан ино. ай ҳамун куртаро хариди, ҳамин кадом каронаеро вибирайт кади мегирӣ. хушрӯанд яке рӯшанида нишон додан дар кор шумодо ки бинед. корвондро омадем баъди салон хеле мечта гирифтем, плитаи очам сухта соз кардан дар корашам. мечтаи калона очам рамноли вақт надошт права, хай мечтаи майдача гирифтем. ша баъд мерем мечташа соз мекунем. иҷа ҷои де коса тава. я подписчик мара нависа ки чӯ ту тоқа намегарди, фақат қати ягон кас аста мегӯм ки папути меган чӣ фақат папути қати дианодурс дале қати қати охина манҷа центр да кор дорам. манҷа ва центр рафтесем мега бес я ҷоя мерем, ё ки ягон центр рафтесем ман мегӯм бесте ман қатон кор дорам, барои мо я ҷоя бисёртар моро тоқа намиёве бандара диде намегардем бо тоқа омадем қати фаромарз. бобине ҳаво безем чи таъриф кардам. оптика омадем, ози очки заказ медиҳем. дафъа омада будем бе фаромарз будем, да фаромарз овардем. манҷа вибиркадиста фаромарз чизота да муҷа вон пин. охи ин майда мекуна, чен ту мекуна куя бормо иная ойна ки бинихта хои майда тарша гирам биохар ина сиёш аса сиёш дастошам сиё мегам мефората стилш маъқула гани аста сиёшам бояд боша. ина оптика дидем кӯйро бики анаи майдатара бикими состара ку бебинем я бор қата изо мекашӣ хашид. тамошобино очкиро заказ кардем шишаш 200 чанд сум карчи оправа ҳамаш қариб 400 сомон шуда будак. хеле оправои арзонтаракам буд, қиматтаракам буд. не ки қимати бача нагирифт, фаромарз нормалниша гирифт. неҷа чӣ мешта боша зданияи нав озияи наку мега ки очки харидем а питса харема. потом анҷа маслиҳат карда ҳардуш тарафи мерве рафтесиян. хе боша ку биё бидурем бинем. тамошобинои азиз нигоҳ кунед, ман гирифтам картаи
Express Pay. Номер چیه؟ نه DS دوشنبه سیتی. Душанбе Сити, нигоҳ кунед. И карта кати. Този ман карта ман нагирифтам. Китоб думшуда дар рӯз пас тайёр мешава. Ку ай банки микрофинансви. Оли вай тайёр нашда, ай вай Россия пул гузарондан намешава. Аки карта кати. Ай Россия ман метонам ки пул гузаронам. Ман Россия да гузаронам, Россия ман да гузаронам. Ман метонам автобус да и картара истифода барам. Метонам магазин да харид кунам, заправка да. Хулоса ҳама чӣ да ина номерои картара хушрувак кадоме дар кора запоминать кунем. Да описание было. Да описание, так что Поддержите наш канал. поддержите наш канал. Ман инҷа қади камтар пиёда омадем. Инҷа магазин де факто дай. Ман инҷа мега биёрафтем дорем, мегӯем чӣ намехарем, пул надорем, мега хайди гап не тамошо мекунем. Агар немо чиз да дорем ки инҷа чи маршрутка сини корвон мерава. бадбахтона ягон чизия сини корвон намерафта беғайр автобуси як. Вай автобуси як ман инҷа мега ки 4 соата мерасам. 4 соата мена иҷада магазинои нав навуш нав мекушода иш уже кушода каси троллейбусаи Тоҷикистон аёд кадай марҳамат. Троллейбуса бинен. Инаи бинои детажара ҳамаша гирифтиян. Иҷада намедонам ягон чизи нав месозан. Фақат сум метовайса тамом. Иҷада магазини гарбушка буда даста диск мефурӯхтам. Ҷа одамо дар ду уже раҳа мегзаранд. барое ки иҷа хеле хоҳи раҳа мегзарида. Ям тони гзар. Кар надора 20 10 сирхай зардай савзай. Мо бишен иҷа мерем. тамошобино мо омадем ай кӯчаи сайру гашт. Ина қолин шуштестем. Мо рӯзи якум маърака дорем. касе мегуфт ки шумо қолин надорем, ина мо дорем қолин. қолинҳоро шуштестем. машаққати шуштестай. ҳози ирӯзаш ду қолин мешавем. и қолини хонараво, и қолини катай. қолини не қоқ меша ин боло ина и ката места. ана у қолини зал нестай. қолини хонаи хобут некиёзим оира да зал мепартоем. барое ки аз зала шувем қолини пештараи ғавса ва қоқ намешава аниқ. телефон даврои СССР ҳангоми пажар шудан 02 занг мезанӣ. ҳангоми ягон кас баънсада ғалтед 03 меҷиқӣ. алло, скорый помощь ба тарафи гулбута дачой. ана чинон дошаем мо? и дачо чинон до дачой тарафи фермада ятта скорый роҳӣ кунӣ. ба мемонӣ 22 секунд баъд зангат мезанад ки конкретно гуҷодай дачои тарафи гулбута. ба миёянд насиб. дӯстони азиз, дӯстои Фарруха бинем та хушрӯхован ки бо мадро мадам ту гуфти хаф кунем гуда ко хон ма ҳамия надодум. Ту шаби та хушрӯх қавдаша. пишаки русиё, номуш русиё ҳая, барои ки рус сиё ҳая надидем. Пиш пиш пиш. пишаки русафед. пия мусулка ёфтимша. дӯстони Фаррух устора ай депрессия мебуроранд. баҳор омад ба деҳқон вақти киштукор омад. ина киштукора сар кардем. иншоаллоҳ ки мешавад ки аз зироат гуфтем. ина бачаҳо ҳама омадиян аз хурд то калона ина хизмат буранд. замина би ина болодам ҳастам, болодам одамо болодам бридестиян, шикастестиян, майда кардистиян то купокон. ҳама чизоро овардагим. ҳама блогерон ҷидам на дитарепе ҳатта дига токшинон ҳатта дига реперча. ком я
Yeah, come. Come. That's good, come. Yeah, come. No, good. No. Oy, help me bugün. 이제 뭐 지금? No. Oh no. Yeah. Neta. Uy. Kakada. Hatishka, این رو من پیبار دارم. پیبارم سلاماری نبود اینو کدام خودم. این طرف ما، طرف میفرماد. گفتم کدام یکم کنه. خیلی به پیبار کنیم خیلی. خیرم نیست، قوسون هم نیست نه. نرمال نیست. هم باید چقدر بکنم. نرمال نیست. باید بزنیشم. تو اینه هیچ که پیبار دارم. دروغ اینی بخواه گره توراکش تاشون دیگه. اینا. بعد لینکس در کارپین نشاده. لینکس پریاتر حلال کار نداره. حتی پریاتی رو حلال کردنه. بعد پیشگاش موقع زوم خریستن. افرودیتا کت. حتی چه فلیکس لیکس که کارا. فلیکس که تا الان پورتال اینجا جویتا. بچی وارنت خوبی. بچی پیرات رو کرد. من سبکی.